дар шаҳри қарағандаи қазоқистон боришоти аз ҳад зиёди борон обхезии шадидро ба миён овард. борони шадид роҳу кӯчаҳоро ба дарё мубаддал карда бар асари офати табиӣ даҳҳо нафар ҷароҳат бардоштанд. дар натиҷаи обхезӣ 200 бинои истиқоматӣ ва заминҳои кишт зери обу гил монданд. кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ зиёда аз 600 нафар сокинони зарардидаро ба ҷойҳои нисбатан бехавф кӯчониданд. кормандони ширкати Сантандерinaи Испания иқдоми навро рӯи даст гирифтанд. онҳо аз либосҳои кӯҳна муди нав омода карда пешниҳоди харидорон карданд. бо ин роҳ кормандон мақсад доранд ки партобро дар кишвар коҳиш диҳанд. лоиҳаи мазкур 4 сол қабл роҳандозӣ гардид. тарроҳон дар оғоз либоси кӯҳнаро ба қимаҳои хурд ҷудо карда баъдан барои тарҳи нави либос истифода мекунанд. барои омода намудани либосҳо айни ҳол танҳо 30% матоъҳои кӯҳна истифода мешаванд. дар оянда кормандон нақша доранд матоъҳои коркардшударо 70% истифода баранд. ширкати сиркулари Барселона бо ширкати Сантандерина ҳамкорӣ доранд. корхонаи онҳо бузургтарин истеҳсолкунандаи либосҳои аз матоъи коркардшуда омода гардида дар Испания ба ҳисоб меравад. тибқи маълумоти Созмони Милали Муттаҳид барои омода намудани як адад либоси ҷинс 7500 литр об лозим аст. ин дар ҳолест ки ба баҳру уқёнусҳо ҳамасола наздики 5 миллион тонна матоъ партоб мешавад. ҳангоми корҳои археологӣ бостоншиносон аз дохили дарёи Атитлани Гватемала як шаҳри қадимаро пайдо карданд. ба қавли олимон шаҳраки мазкур ба сулолаи майя тааллуқ дошта он дар асрҳои 5 мелодӣ бунёд гардида буд. шаҳрак дар иҳотаи ҷазира ҷойгир буда баъдан он пурра зери об монд. бостоншиносон шаҳрро дар чуқурии 20 метраи об пайдо карданд. олимон аз дохили об осори биноҳои мазҳабӣ, истиқоматӣ ва дигар иншоотро дарёфт намуданд. бино ба изҳороти бостоншиносон масоҳати умумии шаҳр 60,000 метри мураббаъро ташкил медиҳад. ҳукуматдорони Гватемала нақша доранд ояндаи наздик дар минтақаи Атитлана як осорхона бунёд намоянд. осорхона дар бораи ҳаёти мардуми қадимии майя нақл карда он тавассути технологияи рақамӣ шаҳракро тасвир хоҳад кард. як гурӯҳ олимони бостоншинос аз Чили зимни корҳои кофтукобӣ устухонпурраҳои птерозаврро пайдо карданд. ин намуд паррандаҳои ваҳшӣ дар биёбони Атакама зиёда аз 100 миллион сол қабл арзи ҳастӣ доштанд. бостоншиносон боварӣ доранд ки бозёфти мазкур ба онҳо имкон медиҳад ҳаёту шакл ва сохти птерозаврҳоро дақиқтар омӯзанд. бозёфти археологӣ аз маконе пайдо гардид ки устухонпурраҳои дигар намудҳои птерозаврҳо низ дар атрофи он қарор доранд. ба қавли олимон замоне дар қисми шимолии Чили ин намуди паррандаҳо сукунат доштанд. давоми як ҳафтаи ахир сатҳи марги одамон бар асари коронавирус дар ҷаҳон наздики 50% коҳиш ёфтааст. ҳамзамон теъдоди сироятёфтагон низ то 16% поён рафт. дар ин бора намояндагони созмони ҷаҳонии тандурустӣ гузориш медиҳанд. ба қавли мутахассисон дар муқоиса бо як ҳафтаи ахир сатҳи фавт низ коҳиш ёфтааст. чунин ҳолат дар амрико ва кишварҳои осиёи ҷанубу шарқӣ ба қайд гирифта шудааст. бинобар сабаби нарасидани маводи доруворӣ табибони Шри-Ланка бонги хатар мезананд. намояндагони Ассотсиатсияи давлатии кормандони соҳаи тиб вазъияти мазкурро ҳолати фавқулода номиданд. ин ҳолат боиси нигаронӣ гашта дар натиҷа сокинон ба кӯчаҳо баромада гирдиҳамоӣ ва намоишҳои эътирозӣ доир карданд. аз оғози ба даст овардани истиқлолият дар нимаи асри гузашта айни замон Шри-Ланка вазъияти душвори иқтисодиро паси сар мекунад. ба амал омадани коронавирус ба соҳаи туризм зарари зиёди молӣ овард. чанде қабл бо сабаби идома ёфтани намоишҳои эътирозӣ президент дар ҳудуди кишвар ҳолати фавқулода эълон карда ҳамчунин реҷаи қиёди шабгардӣ низ ҷорӣ гардида буд. дар минтақаҳои назди соҳили Испания тӯфони шадид ба амал омад. тӯфон ҳамчунин боришоту обхезиро дар пай оварда сокинон ба мушкилӣ дучор гаштанд. аз офати табиӣ бештар шаҳри Мелилья зарар дид. бар асари обхезӣ кӯчаву хиёбонҳо ва садҳо манзили зист пурра зери об монданд. ҳаракат дар роҳҳои нақлиётгард мушкил гардида ронандагон дар роҳ дармонданд. наҷотдиҳандагон ба ронандагон кӯмак намуда сокинони минтақаҳои аз офати табиӣ зарардидаро ба ҷойи амн таҳвил медиҳанд.
кӯчаҳои шаҳри Помпеи Италия зери муҳофизати роботҳои нав қарор доранд. тибқи барномаи нав аз ин пас ба таври шабонарӯзӣ маҷмӯаи археологии Помпеиро роботе бо тахаллуси спот посбонӣ хоҳад кард. вазифаи робот аз он иборат аст ки макон ва нақбҳои харобгаштаро муайян намояд. ҳамчунин вазифаи дигари робот ин шаҳри таърихии Помпеиро аз нафароне ки пораҳои девор ё дигар ашёи онро бо худ гирифтаанд мехоҳанд ҳифз намоянд. дастгоҳи мазкур бо 5 камераи махсуси назоратӣ насб гардида ҷараёни ҳаракати он тавассути таҷҳизоти парвозкунанда назорат карда мешавад.